салом, сархати хабарҳост аз радиои озодӣ ва дар ин барнома президенти тоҷикистон барои баррасии ҳамкориҳои иқтисодию энержӣ ба покистон меравад. Стив Свердлов ҳукми фаъолони Бадахшониро ба шиддат маҳкум кард. Гулбиддин Ҳикматёр гуфт, дар ҳамлае ки худи ӯ ҷон ба саломат бурдааст, ду марди тоҷик гунаҳгор ҳастанд. Хабарҳои бештар аз инро ҳам дорем. Эмомалӣ Раҳмон, раис ҷумҳури Тоҷикистон, бо як сафари расмӣ ба Покистон меравад. Абдуфаттоҳ Шарифзода, сухангӯи президент, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон рушди муносибатҳои дуҷониба дар бахшҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, энергетикӣ ва дигар самтҳои ҳамкории ду кишвар баррасӣ мешаванд. Эмомалӣ Раҳмон бори охир моҳи июни соли гузашта ба Покистон сафар карда буд. Як мавзӯе ки давоми соли охир миёни Исломобод ва Душанбе борҳо баҳс шудааст, вазъи Афғонистон аст. Покистон яке аз ҳомиёни Толибон гуфта мешавад, ки ҳоло дар Афғонистон ҳоким аст. Тоҷикистон аз мунтақидони Толибон аст ва борҳо талаб кардааст, ки ба ҳуқуқи тоҷикони Афғонистон эҳтиром бигузоранд. Гулбиддин Ҳикматёр, яке аз сиёсатмадорони ҷанҷолӣ ва раҳбари Ҳизби Исломии Афғонистон, мегӯяд, маргталабоне ки мехостанд ҳафтаи гузашта ӯро нобуд кунанд, гӯё шаҳрвандони Тоҷикистон буданд. Гулбиддин Ҳикматёр рӯзи ҷумъа 10 декабр зимни намози ҷумъа дар шаҳри Кобул гуфт, таҳқиқоти ибтидоӣ нишон медиҳад, ки ҳар ду террорист тоҷикистонианд, афғон нестанд. Ба гуфтаи ӯ, гурӯҳи террористӣ натавонистааст, ки касеро аз миёни афғонҳо омода кунад ба ин навъи амалиёт. Бояд маълум шавад, ки чаро тоҷикистонианд, чаро на афғон, гуфту. Байрақи сиёҳи Доиш аз дасти ҳамкору муҳофизи террористи интиҳорӣ ба даст омад. Гулбиддин Ҳикматёр ҳеҷ далеле барои собит кардани гуфтаҳояш наовард ва мақомоти Тоҷикистон ҳам то кунун дар ин бора чизе нагуфтанд. Ҳафтаи пеш Ҳизби Исломии Афғонистон гуфт, ки дар натиҷаи ҳамлаи маргталабона ба қароргоҳи марказии ҳизб дар Кобул 5 ҳамлавар, аз ҷумла 2 маргталаб кушта шуданд ва 2 муҳофизи Ҳикматёр ҷароҳат бардоштанд. Маргталабон замоне ҳамла карданд, ки Ҳикматёр саргарми хутбаи намози ҷумъа будааст. Гулбиддин Ҳикматёр, ки бо номи қассоби Кобул ҳам маъруф аст, аз сиёсатмадорони ифротӣ ва мутаассиби Афғонистон ба шумор меравад ва дар гузашта ҳам Тоҷикистонро ба дахолат ба умури дохилии ин кишвар муттаҳам кардааст. Бонки ҷаҳонӣ пешбинӣ мекунад, ки ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирон соли 2022 боло меравад ва чунин афзоиш ба Тоҷикистон ҳам рабт хоҳад дошт. Дар як гузориши тозаи ин бонк омадааст, ки имсол назар ба соли 2021 ҳаҷми пулҳои интиқолӣ дар кишварҳои мухталифи ҷаҳон аз 5 то 16% бештар мешавад. Тоҷикистон яке аз он кишварҳои ҷаҳон аст, ки пули муҳоҷирон барои иқтисоди он нақши фавқулода муҳим дорад ва то 32% маҷмӯи маҳсулоти дохилии онро ташкил медиҳад. Русия мизбони аслии муҳоҷирони кории тоҷик аст ва соли 2021 аз ин кишвар муҳоҷирон ба Тоҷикистон 1.8 миллиард доллар фиристоданд. Стив Свердлов, ҳомии ҳуқуқ ва муҳаққиқи вазъи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, ҳукмҳои тӯлонии зиндон барои 4 фаъоли маданӣ аз Бадахшонро сахт танқид кард. ӯ дар як паёми видеоӣ ба радиои Озодӣ гуфт, ин ҳукмҳо баёнгари беэътиноии ҳукумати Тоҷикистон ба ҳуқуқи инсон дар кишвар аст. ин қарорҳои такондиҳанда ва хиҷолатовар ҳастанд, ки дар мурофиаҳои пушти дарҳои баста содир шуданд ва бархилофи қонунҳои Тоҷикистону ӯҳдадориҳои байналмилалии он ҳастанд. Ин барои ҳуқуқи инсон бисёр бад аст ва бо вуҷуди ин ки ахиран Иттиҳоди Аврупо бо чанде аз мақомдорони Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқи инсон муколама дошт ва аз кишвар хост, ки ӯҳдадориҳои худро иҷро кунад. мо шоҳиди беэътиноии комил ба ин ӯҳдадориҳо шудем. ҳафтаи гузашта додгоҳи олии Тоҷикистон 4 нафар аз ҷумла хабарнигор Улфатхони Мамадшоев ва фаъолони маданӣ Хурсанд Мамадшоев, Фаромӯз Эргашев ва Хушрӯз Ҷумаевро ба муҳлати аз 8 то 30 соли зиндон маҳкум кард. ҷузъиёти бештарро дар ин бора 4 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ тақдим мекунем.
юнеско идораи илму фарҳанги созмони милал шаби ялдоро ба феҳристи мероси ҷаҳонии фарҳангӣ ворид кард ки онро асосан мардуми эрону афғонистон ҷашн мегиранд. қарори юнеско аввали моҳи декабр нашр шуд. шаби ялдо ки онро дарозтарин шаби сол ҳам меноманд, шаби 21 ба 22 декабр фаро мерасад. дар ин шаб аксар хонаводаҳо дар эрону афғонистон сари дастурхони пурнозу неъмат ҷамъ шуда шам меафрӯзанд. дар сари миз бояд нишонаҳое аз нуру рӯшании оби соф ва меваҳои мухталиф чун рамзи рӯшноӣ, покизагӣ ва гармӣ гузошта шаванд. дар ин шаб инчунин шеъру таронахонӣ ҳам расм аст. муҳаббат, эҳтиром ба арзишҳои фарҳангӣ қадимӣ ва ҳамзистӣ аз паёмҳои ин иди чандин ҳазорсолаи мардуми эронӣ нажод гуфта мешавад. дар тоҷикистон ҷашнгирии шаби ялдо зиёд расм нест, онро бештар дар маҳфилҳои ҷудогона таҷлил мекунанд. ва қурби асъор барои имрӯз 12 декабр Бонки Миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 160 сомонӣ, 1 доллари амрикоиро 10 сомонию 20 дирам ва 1 евроро 10 сомонию 76 дирам муқаррар кардааст. қурби пули хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад каме дигар бошад. ин буд сархати чанд хабари муҳими соат. 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯрем. То баъд.